зан ки бошад модар асту тоҷи меҳр андар сар аст. модари пайғамбар асту насли ӯ пайғамбар аст. модари ман модари ту модари оламзан аст. зан бақои миллату сарлавҳаи ҳар дафтар аст. салом бинандаи азизу арҷманд. айни замон мо дар шаҳри Кӯлоби Бӯстонӣ қарор дорем ва инҷо суҳбате дорем бо профессори донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ. иззат ва муҳаббат. муаллимаи азиз, чӣ тавре ки мо огаҳ шудем, шумо дар солҳои маориф инқадар собиқаи корӣ доред, хато накунам 50 сол. дуруст. чӣ гуна муяссар гардид ки шумо ҳам хатм кардаи ҳамин донишгоҳ ҳастед ва дар инҷо тӯли 50 сол дарс додед ба донишҷӯён, яъне кору фаъолият бурдед? дар ҳақиқат мо соли 1960 баъди хатми мактаби биёна ба донишгоҳи давлатии Кӯлоб мо дохил шудем ба факултети омӯзгорӣ, усуло факултети педагогӣ мегуфтанд. дохил шудем, тӯли 4 сол фаъолият хондем. баъди хондан моро бо рохати вазорати маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон моро ба шаҳри Москва равон карданд барои аспирантура дохил шудан. соли 75 хато накунам, соли 75 ба шаҳри Москва рафтем. тӯли қариб 5 сол дар шаҳри Москва хондем аспирантура. 13 октябри соли 80 рисолаи номзадии худамро таҳти унвони тарбияи меҳнатӣ кӯдакони синни томактабӣ ва ташаккули он дар оилаҳои деҳоти Тоҷикистон бо сарбаландӣ дифоъ намудем. баъдан ба кафедраи таҳсилоти томактабӣ баргашта омадем ба донишгоҳи азизи худ. тӯли қариб 50 сол мешавад ки дар як факултет, дар як донишгоҳ, дар як кафедра фаъолият карда истодам. аз соли чанд ҳозир аз соли 73 мо дар донишгоҳ кор кардем. ина ҳозир 73 50 сол мешавад. соли 2015 рисолаи доктории худмо дар мавзӯи бавҷудоӣ ва инкишофи корҳои таълимӣ тарбиявӣ дар муассисаҳои томактабӣ аз соли 1924 то соли 2014 рисолаи докториро ҳимоя кардем. роҳи илм беҳад мушкил аст. рост дандантари ҳолатое ки мо гуфтем ки дигар кори илмӣ фаъолият намекунем, дотсентира гирифтему тамом гуфтем дигар фаъолият намекунем. ва вақте ки шавҳари ман зиндаёд Самардин Кариш гуфтанд ки шогирдои шумо ҳимоя кардестанд, докторӣ ҳимоя кардестанд, барои чӣ шумо ҳимоя намекунем? як нангу номуси тоҷикӣ дар мо боло гирифту рисолаи докториро ҳимоя кардам 26 сентябри соли 2015 бо муваффақият ҳимоя кардам. ин ҳозир дар кафедраи таҳсилоти томактабӣ ба ҳайси профессори кафедра фаъолият карда истодам. мо ногуфта намудем ки роҳи илм бениҳоят роҳи душвор ҳаст. касе ки метавонад ба қуллаҳои алалхусус барои зан рост бисёр як нақши муҳимро мебозад. дуруст. тамоми вазифаҳо мо имрӯзҳо занро мебинем. дуруст. вақте ки одам касбша дӯст дорад, ягон душворӣ дар пеши чашмаш наметавад. маҳз ба хотири гиромидошти шавари зиндаёдам Самардин Карич вақте ки беҳад дастуру ҳидоятҳои шавҳарам буд ки мо ба ҳамин чизо расидем, ба ҳамин қуллаҳои баланд. ки ҳамин қуллаи баланд мегӯяд дар илм роҳи васеъ калон нест. касе ки ба қуллаҳои баланди илм мерасад, вақте ки наҳаросад, аз душвориҳо наҳаросад, аз мушкилиҳо наҳаросад. вақте ки мо соҳиби 5 фарзанд шудем, қатъи ҳамин фарзандо кори илмӣ кардан беҳад душвор буд. яке ҳамин душвориро ҳамаша якҷоя пассар кардем. чӣ гуна вақт меёфтед ҳам ба корҳои илмӣ даст задеду ва ҳам
дар хона ба корҳои хона мисалан бо фарзандон машғул мешуд. Чӣ гуна буд? дар ҳақиқат шавҳари ман ҷуда қариб 22 сол рехтори донишгоҳи давлатии Кӯло буд. маз ба туфайли ҳами шавҳарам хаям меҳри падар чӣ хеле яка ҳами падар як сухан мега ҳамаи кӯдако рости гап суханша гӯш мекунад. таъсири тарбиявии сухани падар бениҳоят баланд аст назар ба таъсири тарбиявии сухани модар. заррае агар муваффақият пайдо карда бошам и муваффақияти шодравон Самариддин Кариш ҳастам ба туфайли ами заҳматҳои ёрии Самариддин Кариш. Фарзандони шумо ҳама таҳсил кардан? ҳама таҳсил кардан. фарзанди калоним дар шаҳри Душанбе кор фаъолият мекунад. фарзанди дуюмам дар шаҳри Хуҷанд фаъолият мекунад. фарзанди сеюм дар Кӯлоб фаъолият мекунад. фарзанди чорум ҳозир айни ҳол дар шаҳри дар ихтисосҳои гуногун фаъолият мекунад. хулоса ҳами 5 фарзанд ҳамаш дар ҳаёт мавқеи хушона ёфтагиам. мо ростига факултети педагогика психологияра хатм кардем. мо каме бошад ҳам рӯҳшинос ҳастем. психология ҳами донишҷӯра меомӯзем, медонем. яке аз сифатҳои касбии омӯзгор бояд ки дурандешии ҳами донишҷӯра бояд ки биомӯзад, психологияи донишҷӯро биомӯзад. Константин Дмитриевич Ушинский гуфта буд ки агар хоҳед ки мо кӯдаконро тарбия кунем, аввало ӯро ҳаматарафа омӯзем. психологияи ҳам кӯдаконро мо 50 сол шид ки кор мекунем. психологияи ҳар як донишҷӯра ба қадри ҳол медонем ки чӣ талабот дорад, чӣ эҳтиёҷ дорад, ба чӣ майл дорад. барои ҳамин сифатҳои касбии омӯзгор ҳамтарӣ бояд ки ҳамхел бошад. имрӯзҳо донишҷӯёни зиёде яъне шогирдони зиёде дорем тарбия намудаед. дуруст. кадоме аз онҳо масалан айни замон рисолаи номзадӣ ин шогирди аввалини ман Шарипов Бахтовар мебошад ки дар мавзӯи кӯдакони имконияти маҳдуд рисолаи номзадиро ҳимоя кард. дипломша гирифт. ҳозир доцентида омодагӣ дида истодааст. баъдан Гулмадова Умеда дар арафаи ҳимояи рисолаи номзадӣ ҳастанд. баъдан Шаҳноза Абдуллоева Шаҳноза рисолаи номзадиша тамом карда дар арафаи ҳимоя ҳастанд. ҳозир ҳами 2-3 нафар дар арафаи ҳимоя ҳастанд. якташ ҳимоя карда, 3 таи дигаш дар арафаи ҳимоя ҳастанд. ман ифтихор мекунам ки ҳами дар қанати ман, дар қатори ман шогирдони ман фаъолият карда истоданд. нақша дорем ки бо шогирдон як монографияи калон таҳти унвони хизматрасониҳои педагогӣ ва психологӣ бо бачагони имконияташон маҳдудро кор карда истодаем. қатъи шогирдон умедворем ки дар ҳами самт муваффақият пайдо хоҳем кард. ва муаллимони ҷавонам тавсия дода метавонам ки дар илм бояд ки бо сабр ботоқат бошанд. ин соҳаи илм бисёр нозикиҳо дорад, бисёр душвориҳо дорад. аз душвориҳоро наҳаросанд. камолоти одамӣ дар илм бошад. воқеан дар мамлакате ки илм ба дараҷаи баланд тараққӣ карда бошад, пешрав аст. аҳолии ӯ босавод аст. бояд ки ҳар як зан, ҳар як модар соҳиб маълумот бошад. миллате ки дар соҳаи маърифсӯз бошад, ин миллати бақо надорад. дар тоҷикистони мо низ халқи тоҷик табиатан илмпарвар аст. пешвои миллат аз оғози фаъолияти худ ба илм таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда буд. рисолати илм хеле фарогиру бовусъат аст. ифтихорист. мо ифтихор аз он мекунем ки дар соҳаи илм мо кор фаъолият мекунем. олимони тоҷик бузургтарин олимон ҳастанд. чӣ хеле ки шоир гуфтааст: илм бо кор судманд бувад, илми бекор пойбанд бувад. барои бонуи зебо муҳаббати навниҳол соли 1969 соли интихоби тақдир буд.
ӯ бояд барои таҳсил яке аз донишгоҳи шаҳрҳои Душанбею Кӯлобро интихоб менамуд. омӯзгорони мактаб сатҳи донишашро, ки медонистанд, маслиҳат доданд ба донишгоҳи давлатии Тоҷикистон ҳуҷҷат супорад. вале муҳаббат барои идомаи таҳсил донишгоҳи давлатии шаҳри Кӯлобро интихоб намуд. солҳои 70-уми асри гузашта шӯҳрати институти педагогии шаҳри Кӯлоб дар ҷумҳурӣ хеле афзудаву мутахассисони беҳтаринро дар бахшҳои илмҳои дақиқ ва забонҳои хориҷӣ омода мекарданд. он солҳо факултаҳои педагогика ва психология ба шумули ихтисосҳои наву ба истилоҳ муд ба шумор мерафтанд. аз ҷониби дигар бо дар назардошти талаботи татбиқи усулҳои самарабахши таълимӣ соҳаи маориф ба ихтисосҳои нав ниёз дошт. пояи давлат набошад бе маориф устувор, давлати поянда хоҳӣ рӯй бар мактаб биёр. имрӯз мактаби бузург, донишгоҳи давлатии Кӯлоб дар канори худ онҳоеро парвои парвариш додааст, ки тавонистанд, ки дар саргаҳи таълиму тадрис истанд ва таълиму тарбияи насли наврас ва ҷавононро дар сатҳи хуб ба роҳ монда бошанд. муаллима профессор, доктор илмҳои педагогӣ Муҳаббат Иноятовна Иззатова аз зумраи он шахсоне мебошанд, ки аз рӯзҳои аввали фаъолияташон дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб дар самти ба камол расондани мутахассисони рақобатпазири соҳаи тарбияи томактабӣ заҳмат кашиданд ва тарбияи томактабӣ имрӯз дар пайи амалӣ гардидани барномаҳои давлатӣ ва инвеститсионӣ рушди барвақтии кӯдак имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои зиёде ба анҷом расонида шудааст. ба хусус таълифоти муаллима Иззатова дар самти кори тарбияи томактабӣ, пешбурди кори тарбияи томактабӣ ва имрӯз ба ҷомеа ворид сохтани онҳое, ки имконияти маҳдуд доранд, ба хусус шахсон ва кӯдакони имконияти маҳдуд дошта таълифоти зиёде намуданд. ва вақте ки мо ба ҷомеа онҳое, ки имконияти маҳдуд доранд, онҳоро ворид месозем, ҷомеаи мо боз аз пештара дида бештар хеле башардӯстона ва гуманизми ҳақиқӣ дар он ғалаба мекунад ва устод Иззатова аз зумраи онҳое ҳастанд, ки дар ҳақиқат ҳам тавонистанд, ки ҳанӯз аз синни хурди мактабӣ ҳамин таълиму тарбияи кӯдаконро дуруст ба роҳ монданро ба шогирдони худ омӯзонанд. имрӯз шогирдонашон дар соҳаҳои гуногуни бахши тарбияи томактабӣ ва кори иҷтимоӣ фаъолият мекунанд, ки дар факултети омӯзгорӣ ва фарҳанги донишгоҳи давлатии Кӯлоб ҳам ихтисосҳои таҳсилоти фарогир ба монанди сурдопедагогика, логопедия баромонда шудааст ва ҳамчунин дар он ихтисосҳое, ки тарбияи томактабӣ барои омода намудани мутахассисон барои боғчаҳои бачагона, ки ҳамаи маслиҳатгару машваратгари асосии омӯзгорони ояндаи таҳсилоти томактабӣ муаллима Муҳаббат Иноятовна мебошанд. ҳамчун як инсони бисёр ҳам мушфиқу ғамхор, ҳамчун як модар, як хоҳар имрӯз маслиҳатгари занону бонувони донишгоҳ ҳастанд ва ба ҳар коре, ки мо дасти кор мегирем, ҳамеша аз маслиҳатҳои ин модари меҳрубон пурсон мекунем ва маслиҳатҳои ӯро дар кори хеш истифода мебарем. барои донишҷӯи факултаи педагогикаи равоншиносӣ Муҳаббат Иззатова хеле писанд буд, ки оянда ӯ омӯзгор мешавад. аз ҷониби дигар дар кунҷи дилаш як хавотири ҳамвора ба туғён меомад, ки тадриси фанни нав, ки дар мактабҳо омӯзгоронаш ҳам ангушшумор буданд, барояш чӣ гуна даст хоҳад дод. аслан эҳсоси масъулият ва дарки он зинаҳои замина гузоштан ба худбоварӣ аз роҳи донишу таҷрибаомӯзӣ буд. соли 1973 Муҳаббат донишгоҳро бо дипломи сурх хатм намуд. бо вуҷуди як зан, модар, ҳамсар буданаш, вай рисолати касбии хешро дар ҷои кор бар аво иҷро менамояд. вай бисёр ҳам зани ҳалиму хоксор ва таҷрибаи рӯзгори бештареро дар худ дорад ва новобаста аз оне ки рисолати касбии хешро иҷро мекунад, вобаста ба одобу рафтору кирдори худи донишҷӯ духтарон низ маҳфилҳо
ташкил менамояд ва маҳз ана ҳамаи рисолати бар зиёди касбии худро ки дар доираи фаъолияти кориаш иҷро менамояд, обрӯи эътибори хоса дар байни донишҷӯён, кормандон пайдо намудааст ва маҳз анами ҳалимию хоксории худи муаллима ҳаст ки мақому манзалати вай дар ҷомеа бештар аст. Муаллима нафаре ҳаст ки дар доираи беш аз 300 нафар заноне ки дар донишгоҳ кор мекунанд, вай аввалин шуда докторзан шуд, яъне ки рисолаи доктории худашро дифоъ намудааст ва имрӯз идеали кулли мо бонувони донишгоҳи давлатии Кӯлоб гардидааст ва муаллима бештар бо як шеваи мулоим, бо як шеваи ширин кӯшиш мекунад ки ҳамаи ҳанаму суханҳоро аз таҳти дил, он чӣ ки дар қалбаш ҳаст, аморо бар забон бароварда диҳад ва ҳеҷ имкон надорад нафареро аз пеши худ бе ягон тавсияи муфид равон кунад ва ман имрӯз ифтихор мекунам ки дар муаллима дар як ташкилоти бонуфузи шаҳри Кӯлоб, яъне ки донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдулло Рӯдаки кору фаъолият мекунам. аз он ки муҳаббат иззат ваи ҷавон ба ҳайси омӯзгор дар донишгоҳ пазируфта шуд, масъулияташ бештар гардид, зеро дар баробари кори омӯзгорӣ бояд ба корҳои илмӣ ҳам машғул шавад. усулҳои илмии нави таълимӣ барои атфол аз рӯи назарияҳои илмии равоншиносӣ барои таълифи китобҳои дарсӣ ва метод басо зарур буд. аз ин рӯ бо машварати устодон муҳаббат иззат ва соли 1977 то соли 1980 дар аспирантураи Институти илмии тадқиқотии Академияи педагогӣ дар шаҳри Москва таҳсил намуда, сатҳи донишҳои назарӣ ва амалиро такмил медиҳад. олими ҷавони соҳаи педагогика муҳаббат иззат ва аз ибтидои солҳои 80 будан ба таҳқиқи мавзӯъҳои илмӣ машғул гардид. ӯ ҳамчунин омӯзгори кафедраи тарбияи томактабӣ ва дотсенти кафедраи тарбияи томактабӣ заминаҳои ташаккули атфол ва омилҳои ангезаи завқафзоиро дар ниҳоди насли наврас меомӯхт. ҳисоботи донишҷӯёне ки ба таҷрибаомӯзӣ ба мактабҳо фиристода мешуданд, саҳифа ба саҳифа мехонду дар баъзе аз мавридҳо тафсилоти бештарро бевосита аз донишҷӯ пурсон мегардид. борҳо ба роҳҳои дур ҳам ба ҷустуҷӯи мактабу омӯзгор ва хонандае рафтааст ки дар равияи таълиму тарбия ба мушкилот дучор гардидааст ё баръакс пешравии назаррас доштаанд. иззат ва муҳаббат яке аз занҳое аст ки дар донишгоҳ тӯли 50 сол меҳнату заҳмати худро дар роҳи илм ва тарбияи ҷавонон дареғ надошта, як қатор шогирдонро дар роҳи илм дастгирӣ ва сафарбар намудааст. имрӯз дар донишгоҳ донишҷӯёне ки зери роҳбарии устод иззат ва муҳаббат таҳсил карданд, дар кори илмӣ таҳқиқотӣ машғул шуданд, дар вазифаҳои гуногун кору фаъолият доранд ки ин ҳам бошад аз заҳматҳои беандозаи иззат ва муҳаббат иноят ва шаҳодат медиҳад. олими соҳаи педагогика муҳаббат иззат ва дар корҳои ташкилӣ ва ҷамъиятӣ низ моҳиру ҳамчун бонуи қобил кӯшиш менамуд ки дар баробари пешбурди корҳои илмиву омӯзгорӣ ҳамчун модар дар тарбияи фарзандону сару сомон бахшидан ба рӯзгори хонадон вақт дошта бошад. оилаи онҳоро кайҳо боз ҳанӯз аз давраҳои ҷавониашон олимаи олимон ном мебурданд. шавҳари муҳаббат иззат ва шахсияти шинохтаи илм, академики Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Самариддин Каримов низ он солҳо ҳамчун муҳаққиқи ҷавон ба корҳои илмӣ машғул буданд. оилаи ҷавон боғу боғҳоеро мемонд ки он давра ба нубуввату камол расонидани боғчаи серниҳол шавқу ҳаваси зиёд доштанд. воқеан ҳам ҷодаи илм машғул будан аз зумраи шуғлест ки ҳамеша пайгираш будан аст, зеро дунё ҳар рӯз ба тобишҳои нав, зиндагӣ ба рангҳои тоза ва нигоҳи инсон ба ниёзи маънавӣ ниёз дорад. инсонро василаи зиндагӣ паёми шодиву нишотест ки барояш фардо баргузор мегардад. муҳаққиқу омӯзгор муҳаббат иззат ва барои таҳияи рисолаи докторияш беш аз 15 сол мавод гирдоварӣ намуду таҷриба омӯхт.
аслан дар бахши омӯзиши педагогика, равонпизишкӣ, усулу сабки таълим кам набуданд, вале интихоби он дар натиҷаи таҷриба муҳиму душвор буд, зеро солҳо лозим меомад ки усуле самар диҳад. аз ҷониби дигар фани мазкур ба илми тиб алоқаманд мебошад. Плутарх мегӯяд ки рӯҳи инсонро бо муҳаббат бофтаанд. дар ҳақиқат мо ҳамин гуфтаҳои Плутарха дар симои муаллимаи азиз мушоҳида мекунем. бисёр шахси бо маърифат ҳастанд, бо омӯзгорон, алалхусус бо донишҷӯён бисёр як муносибати нек доранд, як муҳаббати аҷоиб доранд ва ман фикр мекунам ки дар ҳақиқат Иззатова мо дар симои ӯ ҳам олими муваффақа мебинем ва дар симои ӯ мо бисёр як модари мушфиқ ва меҳрубона мебинем. новобаста ба он ки олимаи намоёни тоҷикистон аст, бисёр як шахси хоксор аст. бовар кунед, хоксориро аз ӯ омӯхтан беҳтар аст. ва як чизи дигаро ман дар бораи Иззатова мегӯям, Иззатова бисёр мураббии меҳрубон аст. саидо мегӯяд ки бемураббӣ зери гардун мӯътабар натавон шудан, моҳинавро рафта рафта чарх оламгир кард. ва ман ба муҳаббат Иззатова барори кор мехоҳам ва мехоҳам ки қуллаҳои нав ба нави илми тоҷикистонро фатҳ намояд. баъд аз натиҷагирӣ аз фаъолияти чандсола дар мавзӯи ба вуҷудоӣ ва инкишофи муассисаҳои таълимӣ то мактабӣ дар Тоҷикистон, рисолаи докториашро ҳимоя намуд, ки заминаҳои муҳими илмӣ тарбиявиро корбаст намудааст. инчунин бо дастгириҳои давлатӣ ҳамасола дар Тоҷикистон шумораи муассисаҳои таълимӣ бо равияҳои мухталиф бунёд мешавад, ки тарбия ва омода кардани омӯзгорони соҳибтахассус басо муҳим мебошад. доктори илм профессор Муҳаббат Иззатова беш аз 50 сол дар як кафедра ва факултаи донишгоҳ фаъолият намуда, шогирдони зиёдеро ба камол расонидааст. ӯ қобилияти баланди ташкилотчӣ дошта, муддати вазифаи декани факултаи омӯзгорӣ ва тайёрии дифои ҳарбиро ба уҳда доштанд. профессор Муҳаббат Иззатова шогирдони зиёдеро ба ҷодаҳои илм роҳнамоӣ намуда, бо роҳбарии ӯ даҳҳо нафар муҳаққиқони ҷавон рисолаҳои илмии худдорӣ дифоъ намуданд. яке аз самтҳои корҳои илмии профессор Муҳаббат Иззатова инкишофи кӯдакони имконияташон маҳдуд мебошад, ки дар 2 соли охир дар мавзӯъҳои мазкур фаъолияти илмӣ мебарад. дар ҳақиқат муаллима дар давоми фаъолияти пурсамари худ тавонист дар дили шогирдон, махсусан дар таълиму тарбияи насли наврас, муҳаббати устод, омӯзгор ва муҳаббати роҳнамои пайкари инсониро дар дили мо шогирдон ҷо намуд. саҳми профессор Иззатова Муҳаббат Иноятова дар рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ, махсусан барои мутахассисоне ки дар оянда дар соҳаҳои гуногуни соҳаи таҳсилоти томактабӣ, мактабҳои махсус кор фаъолият мекунад, хеле бузург аст. воқеан ҳам равандҳои тарбияи атфоли томактабӣ аз лиҳози илмӣ мураккабу мушкилоти ҳамешагии худро дорад, ки дар аксари маврид ба ҳолатҳои равонӣ низ вобаста мебошад. ҳамчунин омилу иллатҳои худро ҳам дорад, ки бештар ба никоҳи хештаборӣ низ рабт мегирад. дар сари масъалаҳои мазкур профессор Муҳаббат Иззатова чандин корҳои илмӣ намуда, мақолаҳои зиёд ҳам эҷод намудааст. аввалин шахсияте ки моро ба оғӯши гарм қабул кард ҳамчун модар, ҳамчун устод, маҳз муаллима Иззатова буданд. барои ҳар як шогирд, омӯзгор, устод, на ҳама устодо, лекин ҳастанд устодое ки идеал мешаванд дар зиндагиашон. муаллима Иззатова дар зиндагии шахсан ман идеал буданд аз рӯзи аввал ва ҳастанд. ҳатто тарзи гап задан, тарзи муносибат кардан, бо калон чӣ хел муносибат кардан, бо хурд чӣ хел муносибат кардан, ҳама инро мо аз муаллима Иззатова омӯхтем. профессор Муҳаббат Иззатова пайваста кӯшиш менамояд, ки барои корҳои илмӣ вақту шароит пайдо намояд. дар баробари шавқу таҷриба, боз модару бибӣ будан ҳам масъулияти зиёд дорад. як эҳтироми хоса
ҳамкорон ба апай муҳаббат низ дар ҳамин аст ки рисолати модариву олимиро басо содиқона дар ҷавҳари меҳру шафқат, дилсӯзӣ ва камоли одаму инсонгароӣ ба ҷо меоранд. ӯ пайваста ба корҳои илмӣ машғул буда, муаллифи 126 номгӯи асарҳои илмӣ, методӣ ва китобҳои дарсӣ мебошанд. касби омӯзгориро бо муҳаққиқӣ тавъам намуда, чун дигар ҳамкорон дар рушди донишгоҳи давлатии шаҳри Кӯлоб саҳм гузоштааст. ҳамчун муҳаққиқ ифтихор дорад, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ бо саҳми муҳтарам пешвои миллат ба пешрафти соҳаи маориф саҳми босазо гузошта мешавад. ҳамасола даҳҳо мактабҳои муосир бунёд мегардад ва дастгириҳои давлатӣ бештару бештар мегарданд. як омӯзгори бисёр масъулиятнок омӯзгоре буд, ки аз болои худ бисёр кор мекард. дар аспирантураи шаҳри Москав таҳсил кардааст, рисолаи номзадиашро ҳимоя кардааст ва дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб аввалин зане буд бо унвони номзади илмҳои педагогӣ ва ҳам имрӯз вай аввалин занест бо унвони баланди илмии доктори илмҳои педагогӣ. муаллимаи азиз нафақат бо масалан самти илм муваффақ аст, ҳамчунон як омӯзгори бисёр бо масъулият, як омӯзгори бисёр донишманд, як омӯзгори соҳиб таҷриба ва соҳиб мактаб мебошад. ҳар як дарси ӯ барои омӯзгорони ҷавон ҳамчун намуна мебошад, ҳам дарсҳои таълимӣ ва ҳам дарсҳои тарбиявӣ. ва ҳамчун муаллима хело дӯстдоштанӣ ва соҳиб таҷриба аст, ки нафақат донишҷӯён, ҳамчунон насли ҷавони омӯзгоронро тарбият медиҳад ва кори тарбиявии ӯ ҳамчун намунаи ибрати дигарон мебошад. бонуи илм профессор Муҳаббат Иззатова баҳори инсонро дар таълиму тарбия ва таҷлили маънавиро дар дараҷаҳои маърифат медонад. барояш донишгоҳ азиз асту ҳамеша суханони ҳамкасбону ҳамсояҳо дар гӯшаш садо медиҳанд, ки мегуфтанд, ки оилаи ҷавони олимҳо, бале оилаи муҳаққиқон, ки шавқу завқи онҳо ба илму дониш баҳори ҳамешагиро монад. охир рисолати илм ҳам ҳамин аст.